Кард занг заде, пурсиде, гуфте: «Хола, ҳақиқата гуфтум, ту имрӯз дар ҷое ҳасте, ки бобоҷони 88 мана таҳмат мена. Ай худо бтасе, дафа зи рӯзи қиёмат ман то мег шоҳидӣ те, ки ҳамин холаак так мебаран, нобуд мена. Бачаҳои ҷуни ширин, шоҳидӣ те, бачаҳои ҷуни ширин. Фақат дар ӯ дунё ман талаб менам, ки шумо мана дидева, мисол ки ошкорам нака, шоҳидӣ нате. Бачаҳои ҷун, шоҳидӣ бте, ба хотири худо шоҳидӣ бте, ки мана маҳкам мена. Ина чӣ ма маҳкам кардам, картама маҳкам кардам. Худ мани мумкин видеом наброя, маҳкамам кунам. Бачаҳои ҷуни ширин, дар шумо бумбурам. Ман чӣ талаб кардам? Гуфтам: «Бачаҳои ғариб пулм партова». Ман дилам барои шумо места, ки дастакоту дар ғарибӣ калтабод мешам, бемодара пул ка. Имрӯз мара иҷозат наметиҳам, картаи мана маҳкам кард. Худо баракат тиява, ай дустузӯи меша шоҳидӣ бтие, ки ҳамин модара рост накард. Модари тоҷик, бобоҷон, мана девна гуфт, ҷинвара гуфт, модар дора, фарзанд дора, зан дора, ҳамаи чиза дора. Модари тоҷик аст, мана девона гуфт. Хай, худо ҳидоятш кунад. Бачаи ҷуни ширин, ман парвардигор дорам, худовандтор ҳамаи чиз ва ризоқӣ. Шояд ки парвардигор мана дар ин дунё ин мардак пастар, худо дар ӯ дунё парвардигор мана шармсори парвардигорам накунад. Ин дунё гузарой, барои ду рӯзи умрам як махлуқе ки як чӣ бирмадааст, мара мисол ки таҳмат кард. Хай, худо ҳидоятш кунад, дар ӯ дунё ҷавоб медиҳад. Дар ӯ дунё ман талаб менам, ки ҳамин бача дар ӯ дунё мана чина мана. Худо дар ӯ дунё шармсори парвардигорам накунад. Худо ҳидоятш кунад, бо як зани тоҷика ита накунад, ки ай худои ғазаби парвардигор битарса. Бачаҳои ҷун, пул напарто, илтимос мекунад, пул напартое, ки пул дар ман намеояд, фоидаи чунки мешавад. Худо нигаҳдор ду бошад, дуо менам дар ҳақтон.